ассалому алайкум ҳамватони азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамватони азиз, дуогӯӣ ба ҳисои Ҷумҳурии Тоҷикистон, парчамбардорои Ҷумҳурии Тоҷикистон бошем ки ҳамеша парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон паравшан бошад. имрӯз бародарои азизи мо Нурло Алиф, Рустам Маҷидов, Рамазон Ҳафиззода, иншоаллоҳ дуогӯи онҳо ҳастем ки дастонашон ҳамеша боло бошад, парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон паравшон бошад. бисёр бародаро савол медиҳанд ки куҷо мумкин тамошо кардани ин бой. бародари азиз, инчунин дар инстаграми Планета Таҷикистан дар поиск мезанед Планета Таҷикистан медоред, иншоаллоҳ мо онҷо прямои эфир мегузаронем ва баъдтар метавонед дар матч ба ҳез тамошо кунед. Инчунин ба хотиратон набурад, дар комментария ман силкаи инстаграми Планета Тоҷикистонро мемонанд. бародари азиз, ҳамеша дуогӯи якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем. иншоаллоҳ ба пеш меравем. Тоҷикистон ба пеш.